14 ҷиноят ошкор гардида 64 ҳуқуқвайронкунии маъмурии муайян ва маводҳо ҷиҳати баррасӣ ба мақомоти гумрук фиристкунида шуданд. бо мақсади ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои истеъмолкунандагон, таъмини амнияти санитарӣ, ҳифзи саломатии аҳолӣ ва пурзур кардани назорат дар самти воридот ва ба фурӯш баровардани молу маҳсулоти пассифати хӯрокворию доруворӣ дар ин давра 33 ҷиноят ошкор ва ба қайд гирифта шудааст. аз ҷумла шаҳрвандон ҷураев, холматов ва дигарон дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ бо мақсади ба фурӯш баровардан 60 тонна маҳсулотҳои гӯштии пассифати ба ҳаёт ва саломатӣ зарароварро ғайриқонунӣ дар анборҳои соҳибкор Раҳимов нигаҳдорӣ намуданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурдагон бо моддаҳои 259 ва 209 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, баъд аз анҷоми тафтишоти пешакӣ барои баррасӣ ба суд ирсол карда шудааст. ҷиҳати пешгирии шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористию экстремистӣ, мубориза бар зидди ин ҷиноятҳо ва дигар ҷиноятҳои фаромилӣ ки ба амнияти миллӣ таҳдид менамоянд, мунтазам корҳои ташвиқотию тарғиботӣ ба роҳ монда шуда, дар ин самт 9 ҷиноят ошкор гардидааст. дар ин давра вобаста ба гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва нигаҳдории ғайриқонунии силоҳу лавозимоти ҷангӣ 4 ҷиноят ошкор ва ба қайд гирифта шудааст. муфаттишони агентӣ дар ин давра бо дар назардошти бақия 705 парвандаи ҷиноятиро ба пешбурд қабул карда, тафтиши пешакӣ 546 адади онро нисбати 741 нафар ба итмом расонидаанд. аз ин шумора 443 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 556 нафар бо тасдиқи фикри айбдорӣ ба суд ирсол гардида, 103 парванда нисбати 185 нафар дар пешбурд қатъ карда шудааст, ки 73 адади он нисбати 143 нафар бо татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф мебошад. бояд қайд намуд, ки дар ин давра ҳолатҳои баргардонидани парвандаҳои ҷиноятӣ ба тафтиши иловагӣ аз ҷониби мақомоти прокуратура ва суд ва ё бо асосҳои сафедкунанда дар баррасии судӣ қатъ гардидани онҳо ҷой надоранд.